Тут съемкаро сар набудай? Ҷиқи набудум аз. Набуд. Баъд секундомериш пайдо мешавад. Вот, нигоҳ дорум экрана. Хай ладно, уже кадисте. Маслай ки мечака, ҳавоё дар нагирам. Раст ча меги? Яка кушоимеш, иншаллоҳ дуй мешава. Е ҳолати ҳуйнаши дестай шуда. Баи паялни лампа мо дар додем, гарм кардем ҷои яму тена. Ана аввал ҳуй нашид, вақте ки гарм кардем, баъд ба калидмон кушодем, ҳуй шид. Метавонед ҳамин корам шумо кунед, вақте ки агар ҳуй нашавад ҷои тен. Хуб, раҳмат.